бинандаҳои азиз, барномаи субҳи тоҷикистон идома дорад ва дар ин қисмати барнома дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд ҷамшеди ҳалим, ҳунарпешаи маҳбуб. рӯзи шумо ба хайру шодӣ бошад. ташаккур. субҳи шумо, субҳи тамоми мардуми сарзамини миллати тоҷики азизи мо ба хайру шодӣ бошад. жанре мазҳака албатта писанди тамошобинон аст. агар аз як ҷиҳат ҳаҷв боиси болидарӯҳии инсон гардад, албатта аз ҷиҳати дигар ҷанбаи тарбиявӣ низ дорад, чун ҳунарпешае ки ҳамеша нақшҳои анамин мазҳакавиро меофаред, оид ба ин жанр чӣ андеша доред? дар соҳаи театр аз ҳама жанри мушкилтар ба ҳисоб меравад. яъне ин як жанре ҳаст ки мусиқӣ мазҳакавӣ аст, яъне ҳам ба воситаи сухан, ҳам ба воситаи мусиқӣ ки вобаста ба характери ҳамин ҳар як саҳна интихоб карда мешавад. феълан пешниҳоди тамошобини азизи мо мегардад ва худ тамошобин ҳар як чизи лозимиро аз инҷо барои худ мегирад. яке танҳо метавонад барои ханда як лаҳза ва хушӣ, яке ки масалан дохили ҳар як саҳна, дохили ҳар як мавод, дохили ҳар як сценария, ҳар як нависанда як мақсади олии худро дорад ки бар нуқтаи кулминатсионӣ саҳнаро бурда мерасонад. имрӯз ки ҷомеаи мо рӯ ба тараққӣ аст, хушбахтона барои тарбияи насли наврас, барои тарбия, барои камбудиҳои рӯзгору зиндагӣ бояд саҳнаҳои ҷолибе пешниҳод кунем ки боис он гардад ки пешрафт шавад, боис он гардад ки муҳаббат дар оила пайдо шавад, боис он гардад ки ҳамаи он кӯшишҳое ки яъне азизони мо, яъне имрӯз ҷумҳурии мо карда истодааст, мо ҳам дар ин радиф дастгири ҳар як соҳа бошем. мавзӯъҳои оила ва тарбияи фарзанд ҳамеша дар саҳнаҳои ҳаҷвие ки шумо нақшофарӣ мекунед инъикос меёбад. аз ҷумла анамун саҳнаҳои Windows ва дили шикаста ҳамин муҳтаворо доранд. дар ин саҳнаҳо тавассути ҳаҷв камбудиҳо низ ошкор мешаванд. ҳамин тавр не? дар ҳамун саҳна як ҷое гуфтам ки хоҳӣ ки дили дилбари ту нарм шавад ва аз хона барун ояду бешарм шавад, зорӣ макун зарби фурӯш, зар бар сари пулод ниҳӣ нарм шавад. ҳастанд масалан мақсади оила бунёд кардан гуногун аст имрӯз дар ҷомеаи мо. ҳозир агар пеш хостгорӣ меомад намепурсиданд ки чӣ кор мекунад, чӣ дорад, хона дорад, мошин дорад, пул дорад, падараш ки хел саволо набуд. ҳеҷ вақт савол мекард, шукрона мекард ки хостгорӣ чо карданд, омаданд. имрӯз масалан бисёри ҷавонои мо фақат рӯ ба интернет оварданд. ҳатто ба дараҷае расиданд ки вақте ки номаша мегирӣ ки фалонӣ якбор нест, ҳатто калими лабай нест куҷодай ҳамун набошад наздик нишастааст, ба дараҷае дода шудаанд ба ҳамун интернет, ба ҳамун кинои хориҷа ки дигар сухани падару модарро намефаҳманд. баъзе масалан ҳамин саҳнаҳои мо ҳам боис мегардад ки яъне мардуме ки масалан ҷавонои мо аз касбу ҳунару бисёр кӯшиши масалан бинед ки имрӯз ба харҷ дода истодем ки ҳунарҳои миллӣ бояд дар ҷомеаи мо рушд гирифта истодааст. бинед занҳои мо чӣ қадар пеш рафтанд. ба ҳар ҳол бо ҳастанд ҷавоное ки доим аз пушти интернет яъне даст ба ягон кор намезананд, фақат ҳамин тугмача дастда интернет ва бароям пешниҳод кардем мои саҳнаро ки боиси як тарбия шавад, виндовсшон вайрона шавад. хуб, тамошобинони иззатманд, фурсати он расидааст ки анамун саҳнаи ҳаҷвӣ ки ном гирифтааст Windowsро бо ҳам тамошо мекунем ва пас аз чанд лаҳза боз ҳам суҳбати мо бо ҳунарпешаи маҳбуб Ҷамшеди Ҳалим идома меёбад. марҳамат. ҳавли рӯсиди ҷанакам надидисти дидеста охи иҷо бер якта селфи гирем, акси селфи. салафан чия селфи ами экранда нигоҳ кун, якта селфи мегирем. ман чӣ коре мекунам амра кун, биё. ҷонам, ина гир, руфтан гир. ман якта программа нав скачат мекунам, мефаҳмам. руфтан гирам ҷано руфтан гирас ман мегирам. окей, Google, окей.
اوکی ها بکنی نه جرممو آرام یک کاری مردکی خود تکو جرمو بردا همسایه ها چی میگن اقتی همین زنی اوکی گوگلوت خود اخی و کلیل پروگرام کچت میکنه کچت میکنه؟ ها خدا گیره کچت Алло, дугон? Картошкаша андохтум. Чико кунам? Кабути? Майрашка кабути? Ҷоник! Ҷонам! Биё ҷонам кабутира реза кун. Нохунама вайрон мешавад. Чӣ кунам? Кабутира шумо реза мекардем. Майраш? Кабути? Аҳа. Маникюрум вайрон мешавад. Маликулу? Ҳа, маникюр. Чие маликулу? Вай, рангоит нохунама дидин сиркадаги. Дар рангои бро. Диго кучама дия. Оҷон. Чӣ майда карестам? Шумо аймадам нарас реза мекунем. Гӯш кун. Ба ҳамаша реза кунам. Бо селфи мекунем. Ҳамаша мекунем. Ҳамаша ҷонам. Селфи. چیکار کردی؟ охи кабути реза дорам. کبوتی؟ آه. کبوتی الان زن کبوتی ریزه کنه؟ охи ба чирикуш хеле дошта. خیلی؟ Маликуля. چی داشته؟ Краски парой карда гирда. ها Намеша нохунош. تو ریزه کردی؟ Ёрдам кунам. بچه حیفی تی هفت پوشتر ای کارا کرگی نیسته تو منو شرمنده کردی قطعی زنگیری تو منو شرمنده کردی بچه Ҷо. Чикор кардӣ? Ҳеч не, программа скачать кадастам. Установить кунам. Программа? Дай программа шумо рақс мекунад. Чой гири? Шуна каде? Ака? Доба. Очам аган шумо чико доре? Бра очама гу ки келин чой касе, акан чой хурса гавой тазда. Бра гуфтум дугра кунду бра е. Чӣ чой? Раҳмат ҷонам. Ҷонам рафта як чой гарм дам кун ба. Чой гар? Ин ҳозир. Янгаҷон, Лаба. чико кардисте? Ҳеч не, ҷони янга. Инҷа ба якта программа кушодам. Ин барои одамои калон. Тамошо кардан мекунем. Бача? ها کلی؟ Лаба хола. چیکار کردی؟ Ҳеч не, программа установить кардам. تو کو پروگرامتان تو اسمو اینا جمع کن تو اینا جمع کن من تمامی خلق میخنده این چی گفت؟ کار باری خونه کی میکنه ها؟ Мекунем хола ҷон, идаме. چه میکنی کار باری خونه را؟ همسایه ها من نگاه میکنن این طرف نگاه میکنن میخندن اون طرف نگاه میکنن میخندن کلی ҳамсоё гуфтам мегиран хола. همسایه گفتن بگیرن تو این بچه من چیکار کردی ها؟ айби ман не хола. Бачаи шумора виндовсаш паридагӣ. ویندوز؟ ҳа, виндовсаш паридагӣ. ای ویندوزی بچی من ساز بود آن روزی که من توی کلین کرده همین خونه آوردم در کامپیوتری بچی من تو ویروس رو آورد ҷамшед ҳангоми сафарҳои ҳунарӣ ҳангоми сабти ана ҳамон наворҳое ки шумо мегиред чӣ лаҳзаҳои хотирмон доред? хеле зиёд ҳастанд лаҳзаҳои хотирмон. аҷоиб ин аст ки дар ҳар як навор як воқеа мешавад. ман як дуташа худ мегӯям. агар дар ин бора суҳбат кунем як ҷои аҷоиб мо вақте сафар кардем дар он ҷо як саҳна доштем ки устод Насриддин Нуриддин бояд шоирро бозӣ мекарду мобайни баҳр дар рафта мавҷи ман мавҷи ман авҷи ман авҷи ман гуфта ҳамҷо бояд ӯ кас аз сарзе мешид дуруни об баъд ёрӣ диҳед баъд чанд лавз ҳамин саҳна буд пешниҳод карда будем. ҳамин вақта мо нагуфтем ки масалан ҳамун лаби баҳр намедонем нагуфтем мо яъне камерамона як ҷои лозимӣ дамондем камера чия ман баъд устод Насриддин Нуриддин мобайни баҳр мераваду бояд навобардор тайёрӣ ман омода дидам анакун аммо хушбахтона вақти наздик шудем як духтара ки рӯзабон мо дар рӯбарӯ омад мо вай пурсидем бо забони туркия ёрӣ диҳеда аз вай омӯхтем хитоиша импровизатсия кардем русиша медонем тоҷикиш маълум чандта вуҷуд вай шуд баъд
камера омода аки наздик меравад холмуро сидиқ мария ки бозӣ мекунанд киштида ҳамин рафтану лави баҳрда ҳамн мардум истироҳат дорад сар карданд яки чапа шуданд памагити хитоида гузаштанд ба забони туркида ҳамун духтарак як боро аз чор тараф ва ҳами ёрӣ медиҳанд ва ё мотоциклои заводид карон омадан ҳами насин худаш якбора одами ғарқ мешуда қариб ғарқ шава гиргирди ва ҳами то хурсад мо ҳами давида дига но аку надонила англиса чӣ но камера комедия ва мо қариб ҷанҷол карданд гуфтанд шумо бинеда ҳолата як бора ва ёрӣ диҳед гуфтанд фикр карданд ки ҳами аки Насир Нуриддин дар ҳақиқат ғарқ мешавад яна як воқеа баъд ҳамун воқеаи дигар синфи 6 б мехонам ку ва чанд сол 6 б мехонад баъд мебиём ки падарам дар ҳавли кор карда гуҷуда мегарди ман мегум берун намебурӯи ҳама айма метарса ҳамун сага аҳамият дода бошед вай саг бисёр саги гизала саги бисёр бадҳайбат буд ҳеч ки вай дар наздик намешуд ман вай сага 4 рӯз тарбия кардам ҷура шудам қатиш нон додум бод дигар навороне дорам ки болои санг да як ҷои хоб рафта будем яки ҳамин гап да вақте мега ҳама айма метарса бовар накунед падар шумо берун намебурӯед ҳатто ҳамин сагам метарса гуфтум ҳавай ҳамин ҷо истодагӣ буд хостум ки сага як тела кунам гап ма мегирад ку ҷура шуда будем ку ҳамин сага тела кардам тарафам хали кори хутаку қариб буд ки хеле ҳолатҳо ҳаст бале дар бораи оила гуфтем барости зиндагӣ аҷоиб аста мешавад ки ҳамдигар фаҳмӣ аз ҳама чизи беҳтарин аст имрӯз як дар ҷомеаи мо ҳаст пеш мегуфтанд ки ба ҳамсоя таассуб накунӣ ҳамхе буд масалан як каса дида рафта хонаву дарша нигоҳ накун чеҳраша нигоҳ кун чеҳраи вайра нигоҳ кун меҳмондория ёд гир дастурхонша нигоҳ кун ҳозир дар мурдаву зиндаи мо як муд шудааст аз таъсири хориҷа яъне мо агар ба туям равем ҳамаи нигоҳ мекунӣ ҳатто ба ҷанозаам раванд нигоҳ кунед ҳама дигар чор тараф ҳамин хел як оила дорида ҳамин зан чӣ хоҳиши мекунад мард харида метиҳад хушбахтонози ҳама тиловори зару зевар баъд омада як рӯз мегӯяд ки кани ман ҳамин зан як санҷум хоб як ният дорам гуфтааст баъди ин қадар зару зевар қадар хонаву дар чӣ мехоҳам ки як автомашина барои ту туҳфа кунам вай мардакҷон беҳтарин шумо аз куҷо фаҳмидед ки ҳамин орзуи деринаи ман фалон беҳмадон ҳамин суханқатӣ хулас вақте ки оилааш ҷое мера мард мехезад тамоми либосоша ҳама чира айхона мебурорад ҳама чия мебарад мемонаду менависад дастхат раҳмат барои вафодорӣ оилаи азизам ман аз ту боварӣ надоштам ки баъд ин қадар зару зевар ин қадар дову дастка ин қадар хонаву дар ки ман ҳатто ба ту пешниҳод кардам ки барои ту мошин мехарам ҳатто нагуфти мардакҷон мошини шумо фарсуда шудааст шумо мошин харед гуфти майлу мошин хар ман рафтам ҳамаш ба ту насиб кунад гуфта мемонаду буромада меравад ҳама чида ҳичи нест зан медурад хона холӣ ягон сару либос ягон чи нест мебиёд мехонад ки ҳамин хел оҳо дарав телефона мебурорад ози осон кун ҷонакам салом алейкум ин мана чихе диди ман гуфтам ки мо ҳамдигара дӯст медорем тоқат кун ман ҳамихе рӯзуш мерасидааст ана тамом мана равишт буромада рафт хона холӣ як 3 рӯз таваққуф кун гуфтааст ман ҳама хона ҷобаҷо мекунам баъди 3 рӯз марҳамат биё аку зиндагии худамро аз нав оғоз мекунем хайр ҷонакам тайёрия бин мега телефона мекушаду қафои ҳамун дастхата менависад айдар мебуро ки ин мардак таги вайда диванда таги каравода баҷо шуда будааст мардак мебуро мега ина бина ман изанака ин қадар я санҷидум ина бина мегира ҳамун дастхати занак навиштагия мехона ки мега мардакҷоне пинҳон ки шудед нағз пинҳон нашудед потон аизен диван буромадагӣ буд ман рафтум ози ман савзию биринҷу гӯшт мебирам я ош мекунем мехелем дига хеле шӯхӣ накунед ин як ҳазҳои оилавӣ мешавад ки одам месанҷад дар бораи оила суҳбат кардед меҳру муҳаббат мега муҳаббатро зимоӣ бояд омӯхт ки аз обаш бурун оре бимирад бояд ин аз ҳама ҳастии зиндагӣ ин бозиҳои зиндагӣ мегзаранд
ҳама инҳо мегузаранд дар бораи филмҳо гуфтем хулас ҳамааш фақат шукрона бояд кард ба ин даврое ки мо дар даст дорем давраи соҳиби истиқлоли ҷумҳурии тоҷикистон масъалаи тарбияи фарзанд оила бояд ҳамеша дар ҷои аввал монанд аз оне ки барои маърифат ва дилшодии тамошобинон ҷаҳд мекунед оё қаноатманд ҳастед саломат бошед чаро қаноатманд набошам қаноатманд ҳастам фасли зимистон аст ин шабу рӯз фасли сармо аст як гунҷишк вақте парида мебиёд сармода аз паси як тиреза мешинад мебинад ки даруни хона як гунҷишки дигар монанди ҳамон истодааст ва вақте бо ҳамдигар вақте нигоҳ мекунад ҳамин нигоҳ хати яъне меҳр мебандад ҳатто аз сардӣ берун фаромӯш мекунад шабро дар пушти ҳамин тиреза рӯз мекунад саҳар вақти шаб бисёр хунук мешавад ҳамон гунҷиш ки аз берун аст аз сардӣ вай аллакай ҷон аз даст метиҳад яъне ҳамон аз хунукӣ тамом шох шуда чӣ мегӯяд ҳалок мешавад вале намедонад ки гунҷишке ки даруни тиреза аст вай гунҷишки чӯбина аст ин як меҳру муҳаббате ки имрӯз масалан орзу дорем аз тамошобини азизи телевизиони тоҷикистон рӯ бояд ба ҳамдигар биёрем яъне мо барои ино барномаҳо пешниҳод кунем ино ҳам бошанд аз субҳ то он ҷое ки метавонанд бо телевизиони тоҷикистон бошанд меҳру муҳаббат байни ҳунарманд байни гӯяндаҳо байни телевизион ва байни миллати тоҷик зиёда гардад боқӣ умри дароз ва дар хонадони шумо ҳамеша таби болидаро таманно дорам хушиҳои зиндагӣ насибатон бошад изҳори ташаккур мегӯем аз шумо барои андешаҳои ҷолиб барои ин қадар саҳнаҳои ҷолиб ки пешниҳод намудед баҳри бинандаҳои азизи мо ва бори дигар хуш омадед саломат бошед бинандаҳои азиз ёдовар мешавем ки дар меҳмонии барномаи субҳи тоҷикистон ҳузур доштанд ҳунарпешаи маҳбуби дилҳо ҷамшеди ҳалим